Там очень много бездомных в Сан-Франциско. Культура, маданияти шарқиёнаи мо бошад. Вақте ки мо ба ягон ресторан, кафе мерем, ҳар кас барои худаш платит. Ну мы же хотим за равноправие, мы же боремся за равноправие. Но Tech Woman занони ҷавонро дар соҳаҳои илм, технология, муҳандисӣ ва математика аз Африқо, Осиёи марказӣ ва ҷанубӣ ва Ховари Миёна дар якҷоягӣ бо ҳамтоёни касбии худ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои мубодилаи афкор ё худ барномаҳои менторинг ҷамъ меоварад. Tech Woman ба иштирокчиёни худ дастрасӣ ба шабакаҳо ва захираҳои илмиву фановариро фароҳам меорад, то онҳо тавонанд баъд аз таҷрибаи ихтисос ва мубодилаи афкор донишҳои андӯхтаи худро дар кишварҳои худ роҳандозӣ намоянд. Салом дӯстони азиз, Муҳайё Нозимова ҳастам, журналист ва муаллифи лоиҳаи Зира Медиа ва ин нашри дуввуми подкасти Дар орзуи Амрико аст, ки бахшида шудааст ба барномаи Tech Woman ва нақши занони тоҷикистонӣ дар ин самт. Подкасти Дар орзуи Амрико аз 5 нашр иборат буда, дар ҳар яки он мо дар бораи таҷрибаи нафароне, ки дар барномаҳои мубодилавии ҳукумати Амрико, ки барои тоҷикистониён ин барномаҳо тариқи сафорати Амрико дар Тоҷикистон дастрасӣ ҳастанд, нақл хоҳем кард. тавре дарк кардед, ҳамсӯҳбати нашри дуввуми мо Маҳина Усмонова, иштирокчии барномаи Tech Woman дар соли 2016 мебошад. Чаро Маҳина дигар самтҳоро не, балки самти илмро интихоб кард? иштирок дар барномаи Tech Woman ба Маҳина чӣ дод? Ва аз ҳама муҳим, духтарони кадом сину сол ва чӣ гуна метавонанд ба ин барнома роҳ ёбанд? Ба ин ва дигар суолҳо ҳамсӯҳбати мо Маҳина Усмонова, устоди донишкадаи политехникии Хуҷанд, ҷавоб хоҳанд гуфт. Ташаккур барои он ки розӣ шудед бо мо суҳбат кардан. Ва ман аз таҷрибаи худ гуфта метавонам, ки вақте ки омӯзиши забони англисиро сар кардам, аслан ҳамеша мехостам, ки ё ба Амрико ё ба Британияи Кабир сафар кунам, чунки ватани забони англисӣ аст. Вақте ки шумо омӯзиши забони англисиро сар кардед, чӣ орзуе доштед? Миннатдор барои таклиф. Аввалан бояд зикр кард, ки дар уввуни ҷавонӣ орзуҳои калон, орзуҳои бузург ҳар як ҷавонро фарогир ҳастанд. Солҳои ҷавонӣ мактабхонаам ёдам ҳаст. Муаллимаи забони англисӣ ки сафари Амрико карда буданд, бо забони англисии тоза ва бе истифодаи забони тоҷикӣ дар дарси забони англисиро мегузаштанд. Ва он кас як модели зане буданд, ки ҳар як толиби илм ба ӯ баробар шудан мехост. Ва он шахс ба мо брошюраҳо аз Амрико, ҳамон брошюра оварда буд. Бале, аз ҳаёт, таҷрибаи худ суханҳо мекарданд ва дар он ҷо китобҳое буданд, ки аз он мо аз маданияти Амрико, аз тарзу усул бошандагони ин давлат шиносоӣ пайдо намудем ва он вақт низ бо ин усул орзуи дар Амрико буданро пайдо кардем. Вақти таҳсили мо дар мактаб барномаи FSA, Freedom Support Act, ҳоло он FLEX ном дорад, амалӣ мекард ва ҳар як толиби илми синфи 9, 10, 11 ба он равона шуда тайёрӣ медид. ва мо низ якчанд маротиба иштирок карда будем. Лекин афсӯс, баъди гузаштани якчанд 10 сол ба фикрам баъд ба ман муяссар гашт, ки ман ба Амрико сафар кунам. Лекин ҳамон дар бачагиам орзу доштам ва ҳамон орзуям дар дилам боқӣ буд. яъне шумо ҳам мисли ман пас танҳо ба хотири сафар кардан ба Амрико забони англисиро омӯхтед? бале, сафар кардан ва ҳам шинос шудан бо он урфу одатҳое ки аз мо фарқ мекард. Дар он мо онҳоро мутолиа мекардем, урфу одат, аз ҳамон иду айёме ки онҳо мегузаронанд, либоспӯшӣ, мактабхонӣ, ҳамаи он аз мо ки фарқ мекард. Мо аз он китобҳою брошюраҳо мутолиа мекардем. ҳамаи он як орзу пайдо мекард, ки мехостем дар ҳақиқат дар асл онро бо чашми худ дида бошем. Маҳина, шояд барои шунавандаву бинандаи мо аҷиб бошад ва онҳо барои худ ҳам ин суолро диҳанд, ки
чаро шумо мисли дигар духтарҳо аз паси анъанаҳо нарафтед, яъне ки дигар самтҳои зиндагиро аз ҷумла пухту паст ё ин ки духтурӣ ё ин ки дигар касбро интихоб накарда ба илм худро бахшидед? ташаккур барои савол. вақте ки ин саволро шумо додед, якумин чизе ки назарам расид, ин китобхонаи шахсии бобоям ки дар он мо бозӣ мекардем, китобҳоро мутолиа мекардем. яъне ки бобои ман дар соҳаи илм буданд, он кас номзади илм дар донишгоҳи давлати хуҷанд кор мекарданд, лекин афсӯс ҷавон рафтанд, лекин ба мо китобхона боқӣ монда буданд. дар китобхона китобҳои бисёри ҳам худашон навишта, ҳам дигар муаллифони бузург. ман аз бачагӣ дар он ҷо ба воя расидам ва дар дил орзу доштам ки низ ҳамчун бобоям мешаванд. аз гузашти вақт падарам ҳам номзади илм гаштанд, баъд доктори илм, ва ин ба фикрам дар ниҳоди мо ҳаст ки мехоҳем бо илм машғул бошем, чизи навро кашф карда бошем, як чизро омӯзем, татбиқ кунем онро дар ҳаёт. ҳамаи он ба фикрам аз ҳамон авлоди ман меравад. воқеан ҳам хеле муҳим аст ки ҳамин гузаштагони мо ба мо таъсире мегузоранд. ва мехостам анакун дар мавриди барномаи Tech Woman гуфта бошед. шумо шахсан чӣ гуна ба ана ҳамин барнома роҳ ёфтед? ман вақти байни семестрҳо буд зимистон, ҳозир ҳамчун як афсонае ба назарам мерасад. мо бо як ҳамкорам гуфтем ки биёед ба шӯъбаи робитаҳои хориҷӣ дорем дар донишкада. онҳо бо ҳама гуна барномаҳои байналмилалӣ моро шинос мекунанд. ва он вақт рафтем, пурсон шудем ки кадом барномаҳо ҳаст ки мо метавонем иштирок кунем. ва он замон 3 барномаро ба мо таклиф карданд. ман ҳамаи онро дар давоми 3 рӯз пур кардам, яъне ки application пур кардам. ва баъди гузашти камтар вақт бохабар шудам ки якум чиро марҳилаашро гузаштам ва ба марҳилаи дуюм роҳ гирифтам. ин ба фикрам он вақт хотирам ҳаст ки интернет ҳамон замон баъд кор мекард. аз кадом сабаб бошад то охира пур карда натавонистам, ба хона омадам ва то рӯзи оянда ки ман ба донишгоҳ рафтам, фикри ки ҳамна бояд ки то охира бояд ҳамон application пур кунам, ки шояд ки ба амрико сафар карда бошам. инам як ба ман фоли нек аст ки ҳамон робитаҳои хориҷӣ ба ман ҳамин барномаро, лекин тамоман дар бораи на чӣ гуна ин барнома мегузарад, на чӣ хел мақсадҳо ин барнома ҳаст, бо он шинос набудам. лекин ҳамин ки орзуи бачагӣ ки буд, пур карданро омода будам, пур кардам ва баъд бо он бохабар шудам, бо мақсад, маром, натиҷаҳое ки ман аз он гирифта метавонам. дертар бохабар шудам. хай чӣ ки намешад, ба қавли русҳо, что не происходит, всё к лучшему. шумо дар бораи гуфтед натиҷаҳо ва бархурде ки, яъне ки он чизе ки шумо аз амрико ба худ овардед, дар ҳамин маврид мегуфтед. барнома ба шумо чӣ дод? барнома якум бояд ман хам зикр кунам ки духтари тоҷик будан ин худ як хушбахтӣ аст. ман дар тоҷикистон зиндагӣ мекунам ва фахр аз он дорам ки тоҷик ҳастам. гоҳ анъанаҳо ва урфу одатҳое ки мо дорем, гоҳ на ҳама вақт моро каме боз медоранд. ин боздорӣ дар самти рушди духтарон аст. яъне мо як ба қавли русҳо стереотипҳо дорем. як нигоҳи мардум ба духтарон дигар аст. яъне ки агар ки гап дар бораи шустушӯи хона ё ягон пухтупаз равад, албатта пеши назар зан меояд. ва то ин дам ман ба донишҷӯён вақте ки мегӯям ки вақти навбатдорӣ ки писарон мегӯянд навбатдору духтарон, ман мегӯям оё кор зан ва мардро дорад, занона ё мардона мешад. албатта писаронро хезонда мақсаднок онҳоро хезонда навбатдор месозанд, то ин ки донанд ки дар ҳаёт касби зан, касби мард ин хел ҷудо шуда нест. аз ҳамин сабаб
вақте ки ман сафар кардам, ман ҳаминро дарк намудам ки дар инҷо то он даме ки ман сафар кардам, боварӣ ба худ аз хурдсолӣ, он даме ки хурд ҳастед, духтарак ҳастед, ба ту мумкин, инаш мумкин нест, ин кор аз они мардона ҳаст, инаш занона ҳаст, ин касбро нагир, чунки ба ту намеҳам, шояд ки дар байни мардҳо кор мекунӣ, шавҳар мекунӣ, шавҳар туро намемонад. Ин ҳама дар хоҳед нахоҳед аз хурдӣ дар мо ҷамъ шуда, вақте ки синфи 9, 10, 11 интихоби касб мешавад, он ба мо таъсир мерасонаду худ хоҳ нохоҳ бехабар аз он ки ин таъсирҳо ҳаст, шумо интихоб мекунед дигар касбе ки гӯё ки ба шумо мезибад. ҳамон касби занона, гӯё ки занона. ва ҳамин чизро дарк намудам ки касб занона мардона нест. Якумин чизе ки фаҳмидам дигараш, аз Амрико мо ба худ бисёртар бовар карданро ёд гирифтем, яъне ки худбоварии мо, боварӣ ба хеш баланд шуд. вақте ки ба мо мегуфтанд ки мо медидем ки занҳое ки дар корпоратсияҳо ё ташкилоту ширкатҳои бузург ба мисли Google, Facebook, Yahoo ва ғайраҳо кору фаъолият мекунанд ва касби инженерро доранд, муҳандисро, фарз кардем барномасозро. ва мо гуфтем албатта вақте ки зан метавонад дар ҳамин ширкатҳои бузург фаъол бошад, чаро ин зан ҳам мисли мо аст? чаро зани тоҷик набошад? Чаро зани тоҷик набошад? Дар он ҷо албатта онҳо амрикоӣ ҳама нестанд, ҳама намуди халқҳо кор мекунанд. то ҳатто дар Google мо узбек духтарро дида будем, тоҷикон дар он ҷо фаъолият мекунанд, ширкатҳои бузург. ва мо гуфтем албатта он чизе ки мақсад мегузорӣ ё мехоҳӣ дар ин ҷо амалӣ мешавад. ва ҳамин тавр кардан дар ко ҷамъияти моро низ, нигоҳи ҷамъияти одамои моро бояд ба ҳамон самт равона кунем ки духтарон, писарон баробарии ҳуқуқӣ не, баробарии ҳамон интихоби касб низро доранд. барои ҳамин дуюм чиз онро гирифтам, худбоварии хешро баланд намудам. ва сеюм чизе ки аз Амрико ман ба қатъиям гирифта омадам, ин тайёр будан ба хизмат ба халқ, яъне ки холисона хизмат кардан. волонтерство? Бале, волонтерство, менторство, яъне ки на танҳо ман бояд барои рушди шахсии худ кор кунам, ман бояд ки ба рушди шахсии дигаронро ҳамчун худ тарбият кардан, ёне ки бояд ки корҳои ҷамъиятӣ бисёр шомил бошам, ҷавонронро ба корҳои ҷамъиятию волонтерию хайрхоҳию инчо тарбият намоям. Инро ба худ гирифтам, яъне ҳоли ба ғайри фаъолияти касбии худ бо корҳои ҷамъиятӣ машғул ҳастам ва аз он мефахрам ки шогирдони ман низ бо роҳи ман равона растанд. Маҳина, шумо ба худи барнома чӣ додед? ба барнома баъди он ки мо ба Тоҷикистон баргаштем, он таҷрибае ки мо гирифтем, мо бояд ки ба ҷамъият медодем, ба насли нав медодем. ва аз он дам, аз соли 2017-19 ин дам мо бисёр бо ҷавондухтарон, наврасон кор мекунем. якчанд лоиҳаҳоро ба охир расонидем, ба монанди Hour of God, Girls in STEM ва ҳоло Technovation Mentor ҳастам 3 сол инҷониб ва хурсандона 2 сол баи ҳам мо полуфиналист, яъне ки дуюм марҳилаи дуюм ба роҳ мегирем ва ба холҳои хуб мегиранд духтаракон. бисёр аз касби барномасозӣ бохабар мешаванд, ба онҳо маъқул аст он усуле ки мо дарс мегӯем ва онҳоро ба самти STEM, чӣ хеле ки шумо гуфтед, илм, технологияҳо, муҳандисӣ, математика мо роҳандозӣ мекунем. Ин усули нав аст, усули бо роҳи бозӣ, бо роҳи навиштани лоиҳаҳои гуногун, ҳал кардани масъалаҳои иҷтимоӣ бо истифода аз технологияҳои мобилӣ ва ғайра. ин ҳама ба духтаракони синну соли 10 то 18 мо меомӯзонем. хеле маъқул аст
ин усули нав ҳаст, онҳоро водор месозад ки худашон худомӯз бошанд, бисёр ҳаракат кунанд, бубинанд он масъалаҳое ки дар ҷамъият ҳаст, он масъалаҳое ки гирду атрофи онҳо ҳастанд, байни наврасон ё ин ки берун аз он ҳастанд. Ин ҳама ба фикрам ин менторство ё ин ки ҳамин ихтиёрчигии мо, волонтёрство ва будани мо дар лоиҳаҳо, ин ҳама саҳми мо аст ба ҷамъияти мо ва миннатдории мо ба барномаи Теквим. ташаккури зиёд Маинаҷон. Ва вақте ки шумо дар бораи синну соли духтарон гуфтед аз 10 то 18 сола, дар ин ҷо суоле ба миён меояд ки онҳо чӣ гуна метавонанд ба ана ҳамин барнома роҳ ёбанд? аввал ин ки ба барномаи шумо гуфтед Tech Innovation Girl ва баъдан ба худи барномаи Tech Woman. Ба унвон аз синни чанд сола то чанд сола метавонанд ба барнома роҳ ёбанд ва ба кадом роҳҳо? раҳмат. Якум он барномае ки лоиҳае ки мо мебарем ҳамчун менторҳо, ин Tech Innovation, яъне ки духтарон дар соҳаи STEM навиштани лоиҳаҳое ки ҳалли он тариқи барномаҳои мобилӣ меравад. Дар ин ҷо менторство, менторинг ду самт мешавад. Якум самти лоиҳанависӣ ё бизнеспланнависӣ, думаш самти барномасозӣ, яъне ки IT. мо менторони IT ҳастем, яъне ки ду намуд менторҳо. Духтаракон аз синни 10 то 18 ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. Гурӯҳи хурдсол то 14 сола ва гурӯҳи калонсол аз 15 то 18. Дилхоҳ духтарак ки хоҳишу майли будан дар технологияҳо ҳаст ва забони англисиро каму беш медонад, бо он сухан карда метавонад шомил бошад ба ин барнома. Метавонад аз моҳи октябр, декабр то он мо ҷамъ мекунем духтарона заявкаҳо, яъне ки эълонҳо, дархостҳо дар фейсбукҳо, шабакаҳои иҷтимоӣ, Instagram, саҳифаҳо ҳаст Tech Innovation TG, дар он ҷоҳо меравад. ҳар як духтарак метавонад он дархостро пур кунад ва тариқи суҳбат мо онҳоро ҷудо мекунем. Яъне ки аз ҳама муҳимаш хоҳиши баланд доштан. дуюмаш забони англисиро каму беш донад, азбаски баромади духтаракон ба забони англисӣ мешавад. Ва бояд қайд кунам ки духтараконе ки занҳое ки иштирокчиёни Tech Women ҳастанд, ин барнома барои занҳои дар технология, илм, математика, муҳандисӣ ҳастанд. Ин барнома дар Амрико мегузарад. афсӯс соли гузашта аз сабаби пандемия, сабаби карантин дар Амрико нагузашт, онлайн гузашт. Лекин имсол ҳама занҳо ки дар соҳаи, бояд бо қайд мекунам, илм, муҳандисӣ, технология, математика ҳастанду 2 соли таҷрибаи корӣ доранд дар ҳамин соҳаҳо. ин барнома тариқи озмун аст ё ин ки тариқи тавсия додани нафарӣ? ин ҳам ва он ҳам, яъне ки дархост пур карда мешавад, формаи application. ҳамчунин дар он ҷо 2 шахсе ки рекомендатсия тавсиянома медиҳанд, ин 2 кас қайд карда мешаванд ва он иштирокчиён метавонанд аз тарафи барнома тафтиш карда шуда бошанд тавсияномаҳо ва он шахсое ки дар он ҷо қайд мегарданд. яъне ки пеш аз ҳама ин барномаи озмунӣ аст, чунки зинаи аввал хоҳишманд нафаре ки мехоҳад дар ин барнома иштирок кунад бояд худаш ана ҳамун дархост ё аппликейшне ки шумо гуфтед онро пурра кунад ва ба барнома мисол дархост равон кунад. бале, дархосташ хеле сода аст. маълумоти шахсии шумо, ҳамин таҷрибаи кории шумо ва баъд 7 намуди эссе, саволу ҷавоб, бисёртар саволу ҷавоб дар самти ту чӣ бо кадом мақсад мехоҳӣ иштирок кунӣ ва чиро дар баъди итмоми ин барнома ба ҷамъияти худ ту равона мекунӣ, амалӣ мекунӣ. яъне ки мақсади ту аз иштирок дар ин бале, ҳамин саволое ки шумо ба ман медиҳед. ташаккур. маҳина вақте ки мо дар бораи бартариҳои сафар ба Амрико гап задем, албатта ягон сафар ё ягон кишвар олӣ буда наметавонад. буд ҳолате ё лаҳзае ки
шумо дар амрико дидед ва намехостед ки он дар кишвари мо бошад ё намехостед дубора бо он дучор шудан? албатта шумо рост гуфтед, чизое ҳастанд ки дар хориҷа на ҳама чиз писанди мо мешавад. якум чизе ки маро нороҳат сохт, ин шахсҳои бехона ҳастанд ки бо ҳамин ҳама гуна роҳу усул дар кӯчаҳо зиндагӣ мекунанд. ин чиз дар ҷамъияти мо ки нест, мо одат накардем. гарчанде ки давлат ба онҳо хизматҳои зиёд мекунад, маблағҳои зиёд мезиҳанд, аз кадом сабаб бошад онҳо дар кӯчаҳо зиндагӣ мекунанд ва махсусан дар Сан-Франсиско ки онҷо иқлими хуб дорад, ин шахсон бисёр ҳастанд ва вақте ки мегузаред он шахс каме тарсу ҳарос пайдо мешавад, агар ки каме шом бошад ё чӣ рӯзи торик бошад. ҳамин чиз ба ман маъқул нагашт. ва дуюм чизе ки намегӯям ки маъқул нашуд, балки он ба мо одат набуд. вақте ки ба ҷои таклиф мешавед, ба фикрам кафе ё ягон тарабхона, гарчанде ки шуморо таклиф мекунанд, ҳар кас бояд ки аз ҳисоби худаш онро чӣ кунад, маблағ гузорӣ кунад, он чизе ки ба ӯ пешниҳод шуд. азбас ки мо маданияти дигар дорем, мо агар касеро таклиф кунем аз тоҳи дил ҳамаи онро бихоҳем чӣ кунем, маблағи хурду хӯрок, маблағи он чизе ки мисол меистан шахс, бале мо пардохт мекунем. ҳамин дуруст аст. ҳамин чиз намегӯям ки ба ман писанд нагашт, балки каме моро нороҳат сохт. мо як чанд нафар духтарони тоҷик ба ҳамин тарабхона таклиф гаштем аз тарафи амрикоиҳо. баъд вақте ки чӣ омад, шот чӣ мегӯям ба забони тоҷик, расид, вақте ки расид омад ва мо бохабар гаштем ки ҳар як кас бояд худаш маблағи худро супорад. хайр, баъд ба он одат кардем. бале, албатта ин барои мо каме ғайриоддӣ аст. лекин вақте ки мо занҳо, вақте ки мо дар ҷомеа мегӯем ки мо дар баробар ҳуқуқи зани мардро талаб дорем, фикр мекунам ки бояд ба баъзе чизҳо ҳам одат кунем. суоли охиринам ин аст ки шумо ҳамчун хатм кардаи барнома ба духтарон, ба заноне ки мехоҳанд дар ана ҳамин барнома худро бисанҷанд, чӣ кӯмаке карда метавонед? якум бояд ки духтаракон, занҳо касби худро дӯст доранд, фаъолияти касбии худро бо маром пеш баранд, яъне ки дар касбияти худ хуб бошанд. дигар бояд ки барои ҷамъият бисёр кӯмак кунанд, корҳои ҷамъиятива шомил бошанд. ин аст ки ба он шахсоне ки ба интихоб мекунанд, ба онҳо мақбул аст, яъне ки корҳои ҷамъиятӣ, ихтиёрӣ. дигараш бояд ки забони англисӣ хуб омӯхта бошанд. насли нав ман мебинам хеле дар омӯзиши забон хуб ҳастанд, пешрафта ҳастанд ва боқӣ мондаҳое ки фикр доранд оё омӯзам ё не, ҳатман бояд ки забони англисӣ, франсузӣ ва дигар забонҳоро омӯхта бошанд, ки дар ҳама намуд самташон на танҳо дар хориҷаравӣ, балки дар ҳамин ҷо низ фарз кардем мутолиаи китоби англисӣ, илмӣ. мо медонем ки илм танҳо дар русия нест, танҳо дар тоҷикистон, дар тамоми ҷаҳон забони илм забони англисӣ аст. агар ки китоби хубро, беҳтаринро, мақолаҳои илмиро мехоҳанд мутолиа намонанд, ҳатман забони англисӣ ба онҳо лозим мешавад. худи шумо чӣ кӯмак карда метавонед? мисол агар ман мехоҳам тариқи барномаи Tech-Woman худро бисанҷам, ба амрико сафар кунам, чӣ кӯмак карда метавонед? якумин чизе ки ман ба шумо кӯмак карда метавонам, бо барнома шинос мекунам. тариқи ҳамон дархост, заявкае ки пур карда мехоҳед, бо он шинос мекунам ва тақрибан кадом савол чӣ хел ҷавоб дид беҳтар аст, ҳамин ки шинос карда метавонам. ташаккури зиёд. ана ҳаминро мехостам фаҳмидан, яъне ки метавон гуфт ки ҳар касе ки мехоҳад тариқи ин барнома худро бисанҷад, ба шумо муроҷиат кунад. бале, албатта. дӯстони азиз, ин нашри дуввуми подкасти дар орзуи амрико буд ва дар нашрҳои минбаъда низ мо бо хатмкунандагони барномаҳои гуногун дар бораи бурду бохти сафарҳои онҳо тибқи барномаҳои мубодилавӣ ба амрико хоҳем гуфт.
фаромӯш накунед ҳар ҳафта шоми панҷшанбе подкасти моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбуку инстаграм, ютубу телеграм пайгирӣ намоед. мо интизори фикру пешниҳодҳои шумо ҳастем. то нашри дигар саломат бошед.